ту аппаи ман ҳастӣ. ман ҳамеша туро дӯст медоштам. бе ҳеҷ чиз ҳамин тавр дӯст медоштам. мисли як пораи дилам будӣ. ман бе ту зиндагӣ карда наметавонам духтарам. илтиҷо дорам духтарам, маро танҳо нагузор. духтарам, дигар туро гум кардан намехоҳам. хоҳиш дорам, ба ман бовар карданро идома биде. ба ман бовар бикун. виҷдонам маро хеле азоб медиҳад. ман намедонам ки маро бахшида метавонӣ ё не, вале бовар кун ки ин махсус набуд, тасодуфан рӯй дод. ин хел нагӯй, чаро бахшиш мепурсӣ? илтимос моро ба ҳоламон гузора кун. бирав аз инҷо, илтимос. вале ин хел намешавад охир. ту чӣ хеле мехоҳӣ зиндагӣ кардан гир Баҳор. аммо нарав. зиндагии талх қисмати навбатиашро пагоҳ соати 20 дар канали ютуби Нурангез филм тариқи VPN тамошо кунед.